салом ба ҳама. дар ин видео аз бозии Fruit Garden пул мегирем. силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. ва биё пешай пулмона гирифтан дар бораи бозӣ гап мезанем ки чӣ хел дар ҳамин бозӣ пул кор кардан мумкин аст. барои пул коркунӣ начад роста зер мекунем, дар ҷа поён да старта зер мекунем. агар мо play adan зер кунем, мо дар реклама нишон метавад, дар реклама бозӣ ёки барнома ҳастад. ҳам бозӣ барномаро агар мо установка кунем 5 дақиқа истифода барем 1 сент кор мекунем. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷара ва вибрата зер мекунем. мо дар реклама нишон метавад, рекламаро тамошо мекунем. аз тарафи дасти рост угли боло рекламаро маҳкам мекунем. тамом бозӣ сар шид, мо дига ҳеҷ кор намекунем. телефонро дар ягон ҷо мемонем. телефон худаш ба таври автоматӣ ба мо танга кор мекунад ва метавонем тангаро ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. дар боло баланси моро нишон додесай, поёнда бошад 2 соатай, соати 1 бошад, мода нишон додесай ки чанд дақиқа ёки соат мо ҳамин барномаро истифода бурдасем. соати 2 бошад, нишон додага ки баъди 4 дақиқа ва 21 сония бозии мо буд мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем бозиро, наградара зер мекунем, дар ҷа атлишнара зер мекунем. меоем менюи бозида ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. аз тарафи дасти рост угли поён значока интихоб мекунем, дар ҷа снята зер мекунем. дар боло баланси моро нишон додесай, дар баланси ман 0.48 USDT аст. 0.48 USDT ба пули тоҷикӣ 4 сомони 80 дирам ёки 5 сомони хидмат мешавад. USDT ба курси доллар баробар аст. поёнашда боша нишон додагия ки 10,000 тангаш 0,1001 USDT мешавад. поёнтар да боша нишон додагия ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Hedera, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, Airtime ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо дидесем метавонем пуломона бигирем. ман Payeer кашлока интихоб мекунам, поёнда подтвердита зер мекунам, ҷое ки номер шота ҳамҷа рақами кашлокмона менависем, ҷое ки сумай чанд қадар пуле ки кор кардаге менависем. Payeer кашлока мекушем, дар баланси ма 483 рубл 82 копейка. аз тарафи дасти чап угли боло ҳамин рақами кашлокмона, рақами кашлокмона ка пиравад мекунем. бозида меоем, ҷое ки номер шод нависаге рақами кашлокмона менависем, ҷое ки сума нависаге чанд қадар пуле кор кардаге менависем. ма ки 0.48 USDT кор кардагем 0.48 менависам, подтвердита зер мекунам. як бори дига подтвердита зер мекунем. тамом пул дар баланси мо гузаштаг. Поздравляю, вы успешно вывели эту сумму на свой счет, вы получаете ее в течение 3 дней. ҷа моро гуфтесай ки пул дар баланси шумо гузаштаг ва баъди 3 рӯз пула шумо метавонед бигиред. аммо мо 3 рӯз ждат намекунем, 3 ёки 5 дақиқа ждат мекунем, пул дар баланси мо мегзарад. аз тарафи дасти рост болода маҳкам мекунем ҷара. меоем менюи бозида, менюи бозиро мебинем ки дар баланси мо 0 шидаи ҳамаш. Payeer кашлока мекушем, дар баланси ма ҳозирам 483 рубл 82 копейка аст. як бор кашлокмона обновид мекунем ва ина баланси ма 526 рубл 92 копейк шидааст. биё мебинем ки чанд қадар пул дар баланси мо гузаштаг. аз тарафи дасти рост угли поён историяро интихоб мекунем. дар баланси ма 47 сент гузаштаг. мо 48 сент гузарондаем, 1 сент комиссия гирифтаг. пул мода гузаштаг 22 августи 2024 соати 11:22. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.